духтарако нигоҳ кунед, боз ҳам новинкаҳои фасон, боз ҳам интихоби хеле зиёд омадагиай дар Халифа Collection. ҳозир ман шумода нишон метам магазини дигаришон омадагием. Бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 7 дарвоза, байни 6-7 подвалаша ина меворид мегардианд. Яди магазинҳои шишагида дидена ина плакатшон ба осонӣ пайдошон мекунед. ҳам пойафзолҳои фасони Дубай, ҳам ина бренди хичон шарфҳои хушрӯ, румол, ҳар он чизе ки дар кораи биёен духтаро ҳам дона ҳам обтоби меёбен. Нархошон дастрас айба тамоми намуди духиҳо ҳаста иҷада. ҳам асиён духи чизе ки боша кам хе оригинал дар кортон боша моли Дубай, ҳатман Халифа Collection биёен. Ман рақамашонам мемонам духтарако дар рӯи экран нависем, бо ҳамроҳи хичон ҳам суҳбат шавен. Дона обтоби ҳамаша доранд. Шуруги ёра диден духтарако, эълон нигоҳ кунен. Борои новинкаи Халифа Collection омадагиай шлёпкачаҳои фасони Дубай оригинал дасти аввал аз ҳамаи ҷода арзон 250 сомон. ина кадомеша мегирен охи хушругиша биден духтарако, моделакои навай 250 сомон. ина марамат ма рақамашонам мемонам омада натонен бинависен шона дастафкатон мекунан. ё ҳам дона доран ҳам обтоби. нархи донаша гуфтестам то на мана нигоҳ кунен ва ира бинен палчикора мепурсан. ина иҷада ҳастай 250 сомон духтарако. ина каблукдорошам ҳастай. Пойафзол дар кор бошад Дубай оригинал, пас Халифа Collection биёен. Бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, байни 6-7 дарвозара подвалаш ряди магазинҳои шишагӣ дуюм магазин мешад да. Страничкашонам отметит мекунам. Бодроен бо катихчон ҳам суҳбат шавен. духтаро ҳозир ҳама инами моделҳои палчика мепурсан. Дар Халифа Collection омадай тоза Дубай оригиналаш 250 сомон. Марҳамат палчик бо ина намудчам омадагиай иёям ҳам хел 250 сомон. Баъдан хел каблукдоракои фасонам овардагиан. Бинен духтаро чихе хушрӯчаяй 250 сомони ҳамаи ҳами бори идонаяй, бори новинка размеро ҳастай. ина модело ҳаст. дидена каблукошонам хеле ҳам хел удобни меистада пода. Марамад ина каседа дар курай биёен. Бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, байни 6-7 дарвоза подвал. ин амҷо чӣ намуд шлёпкае мебинен 250 сомоняй. баъдан ай қисма нигоҳ куненда иҷада бо шлёпкаи арзонам доран сабукаки удобни. ино чанд пулан? 70 сомон. мана анайхе шлёпкачаҳои 70 сомонаям ҳастай. дар кортон боша. марҳамат рақамо ҳаст дар рӯи экран. омада натонен бинависен дастафкатон кунан. духтаракои хушрӯ нигоҳ кунен. шарф, румол чизе ки мебинен бори Дубай бренди Халифа Collection. ина халифара хитон медонен брендча. ман авор бисёр мегирам бренди хучонай. ина марҳамат магазини дигаришон омадагем чанд намуд шарфу румолҳои фасоншон омадай. нархошон аз 70 сомон сар мешава то 90 то 180 сомона, ай 70 сомон то 180 сомона нарх гузориш дагиад. Ва медонен духтаро ин нархҳои донара гуфтестам обтовиш боз ҳам арзонтарай. мана марҳамат амбреҳои новинка, моделакои фасони нам хел ҳафсангоҳо. ина хулас инами чизе ки шарф бромадагай чӣ намуд чӣ моделе ки ҳаст дар иҷа меёбен. ина барои модарон нигоҳ кунен чихе вариантҳои фасони румол ҳастай. ҳамаш бори Дубай духтаро. барои савдо гирен ино бо арзон мешавад. дона бигирен марҳамат ина биёен. бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, байни 6-7 дарвоза подвал даянд духтаро. дуюм магазин ряди магазинҳои шишагӣ мешава. Халифа Collection сревайшон плакатшон ҳастай ба осонӣ пайдошон мекунен. духтарако агар духиҳои оригинали Дубай гирифтанӣ бошен ку ина ҳам бренд виёш ҳастай ҳам бо ина арзонтаракош ҳастай аз ҳамин 60-70 сум сар мешава то 500-600 сомонара Халифа Collection да ҳастай. лосьон дар курай, духи дар курай, дизодорант дар курай. хулас хитон медонен ку Халифа ҳамаи борош бори Дубай. чӣ шарфош чӣ мисол пойафзолош ҳамаш Дубай. ина ҳозир мувофиқи хоҳиши бисёри ҳамин харидоро муштариҳо бисёр хоҳиш карданд ки духиам биёрен. ина марамат тамоми намуди духиёро овардагианд аз аними 60-70 сума сар карда то 500-600 сомонара мардонаву занонаш ҳастай. нависен дастафкатон мекунам ё ки биёен. бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, байни 6-7 дарвоза,
марамат ряди магазинои шагиди магазин мешада падвал даяндыктаро марамат биёен халифа collection.